Суҳбате дорем бо Мирзо Сафаров, муовини сардори Раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хуб, ҷаноби Мирзо Сафаров, суоли нахустини мо ин аст, ки дар суҳбатҳое, ки рӯзноманигорон анҷом медиҳанд ва дар роҳу ҷодаҳо, аксари ронандагон аз фаъолияти нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ интиқод мекунанд. Аз дар аксар маврид мегӯянд, ки онҳо дағалгуфторӣ мекунанд ва гоҳо ҷаримаҳои беасос. Ин гуна муроҷиатҳо ба худи бозрасии давлатии автомобилӣ ҳам мерасанд ва шумо оё чунин муроҷиатҳоро пажӯҳиш мекунед, то куҷо инҳо воқеият дорад? Зимни назорати ҳамарӯза аз болои ҳаракат дар роҳ аз тарафи нозирони роҳ, теъдоди зиёди қонунвайронкуниҳои ронандагон, пиёдагардон ва дигар теъдоди иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ҳамарӯза ошкор мешаванд ва албатта онҳо дар асоси қонунҳои амалкунанда чораҷӯӣ карда мешаванд. Бархе нисбаташон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода мешаванд. Нисбати баъзе иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ бо истифода аз баргакҳои ҷаримавӣ дар ҷои қоидавайронкунӣ ҷазои маъмурӣ ҷарима татбиқ карда мешавад ва аксарияти ронандагон аз ин чораҷӯӣ нисбати онҳо норозигӣ баён мекунанд. Дар ин маврид ман гуфтанӣ ҳастам, ки баъзе ронандагоне, ки маърифати ҳуқуқии онҳо дар сатҳи зарурӣ ҷой надорад, аксарият онҳо арзу шикоят мекунанд, чунки агар ки ронанда талаботи қоидаи ҳаракатро дуруст донаду дарк кунад ва онро бечунин шароит риоя кунад, фикр мекунем, ки аз тарафи корманди бозрасии давлатии автомобилӣ чунин ронандагон дар кӯчаву роҳҳо он қадар мавриди манъкунӣ ва чораҷӯию, чӣ ки шумо гуфтед, боиси эътирози онҳо намегардад. Яъне то гӯши шумо ҳам мерасад чунин шикоятро аз болои нозирон? Албатта, чӣ хеле ки шумо хабар доред, бо супориши бевосита вазири корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҳимзода Рамазон ҳамро дар Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон телефони боварӣ амал мекунад. Муроҷиатҳо мебиёянд. Мо, масъулине, ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд, бо даъвати муроҷиаткунандагон, бо санҷиши ҳолатҳои ҳар як ҳолати кор хулосаҳо пешниҳод мекунанд. Яъне чӣ қадар шикоятҳо мерасанд ва зимни тафтиш чӣ қадар инҳо, чӣ теъдодшон воқеият пайдо мекунад? Бовар кунед, теъдоди зиёди иштирокчиён ба ҳар восита, ба ҳар васила ба пешбурди фаъолияти милитсия, бо пешбурди фаъолияти корманди бозрасии давлати автомобилӣ дар назорат аз болои ҳаракат дар роҳ монеагӣ эҷод мекунанд ё телефон ба телефони мобилӣ занг зада, ба шиносҳову нафарони заруриашон занг мезанад, то ки таъсиррасонӣ кунад. Дуруст таъкид кардед. Ҳамон ҳолате, ки масалан мо бо нозиро ҳам суҳбат доштем, гуфтанд, ки аксар ронандагон вақте бо қонуншиканӣ боздошт мешаванд, зуд телефони мобилӣ ба нафаре, ки аксаршон афроди мансабдор ҳастанд, бештар дар вазоратҳои қудратӣ кор мекунанд, телефонро метаҳанд. Ин нозирон аз тарс бошад ё аз чизе, аксаран наметавонанд, ки бо онҳо як муомилаи қонунӣ кунанд. Шумо дар ин маврид, масалан, буд нафаре, ки воқеан фарзанди як мансабдор буд ё наздики як мансабдор, ҷарима шида бошад ва ҳатто он ба истилоҳ бигирем, тағои мансабдоршани ҳушдор гирифта шуда бошад, ки дигар аз қонуншиканӣ, масалан, додараш ё ҷиянаш пуштибонӣ накунад? Кормандонро ҳушдор медиҳем, ки дар ин маврид нисбати иштирокчиёни ҳаракати ронандагон хушмуомила бошанд, гарчанде ки нисбати онҳо ҳолатҳои дағалӣ ҳам содир мешавад. Ва аксар ҳолат, дар бисёр ҳолатҳо, аксарияти ҳолатҳо гуфта мумкин аст, нозирон телефони мобилӣ нафарро намегиранд. Баъзе ҳолатҳое ҳам мешавад, ки нисбати нозирон гапҳои қабеҳ гап мезананд, ки телефони мобилии маро нагирифтӣ, фалон як роҳбар. Дуруст аст, ин масъалае гуфтем воқеан ҷой дорад ва мо ҳам аз забони нозирон, аз забони ронандагон ин ҳарфҳоро мешунавем. Аммо бархе аз ронандагон аз он шиква мекунанд, ки дар роҳҳо гӯё бемаврид боздошт ва кормандон, нозирони БДА аз онҳо маблағ талаб мекунанд. Дар ҳамин маврид худи бозрасии давлатии автомобилӣ ягон чораҷӯӣ мекунад ё на? Чӣ чораҷӯӣ кардааст то имрӯз? Дар мавриди пешгирии вайронкориҳои кормандон аминро қайд карданӣ ҳастам, ки аз аввали соли ҷорӣ то имрӯз аз тарафи масъулини бозрасии давлати автомобилӣ Дар кӯчаву роҳҳо аз болои фаъолияти нозирон зиёда аз 280 санҷишҳои ошкоро доир намудем. Дар баробари ин 22 маротиба санҷишҳои пинҳонӣ гузаронида, барои пешгирии амалҳои ғайриқонунӣ мо 12 маротиба санҷишҳои махсус гузарондем ва нисбати ҳафт нафар кормандоне, ки ба қонуншиканӣ роҳ доданд, нисбати онҳо мо маводҳо тартиб дода, бо фармонҳои вазири корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати чунин кормандон ҷазои маъмурӣ то озод кардан аз мақомоти корҳои дохилӣ ҷазои интизомӣ татбиқ намудаастем. Хуб, бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем, ки ҳамсӯҳбати мо Мирзо Сафаров, муовини сардори Раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон буданд. Барои суҳбат як ҷаҳон ташаккур. Хеле миннатдорем, ки вақт пайдо кардед ва ба мо суҳбат кардед. Ташаккур. Барои шумо, барои.